сайри олам, нигоҳе ба мавзеъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам, назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам, тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам, нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам, муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам, назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. ҳеҷ чиз ақлро мисли сайёҳат инкишоф намедиҳад, гуфтааст донишманди бузург Эмил Зола. воқеан ҳам чунин аст, чун бо сайёҳат кардан инсон рушд меёбад, доираи ҷаҳонбиниашро васеъ месозад ва бо ҷаҳоне фаротар аз тасаввуроташ ошно мешавад. дуруду пайғом сомеёни арҷманд, барномаи сайри олам аст аз радиои Тоҷикистон тақдими шумо. ҳар як гӯшаи ҷаҳон як қисса, як ҳикмат ва як таҷрибаи беназирест, ки ба қалби мо роҳ меёбад. пас бо мақсади касби таҷрибаи ҷадид дар ин нашри барнома аз кишвари дилорои ҷопон дидан хоҳем кард. ҷопон кишваре дар осиёи шарқӣ буда, дорои фарҳанги нотакрор ва анъанаҳои чандин асра аст. ин мамлакат сарҳади хушкӣ надорад ва дар баҳр бо Русия, Чин ва Ҷумҳурии Корея ҳам сарҳад аст. масоҳаташ 377973 километри квадратӣ буда, аҳолияш тақрибан 126 миллион нафар мебошад. пойтахташ шаҳри Токио ва шаҳрҳои машҳуртарину бузургтаринаш Йокогама, Осака, Саппоро, Кобе, Киото, Кавасаки ва Сайтама мебошанд. забони расмии мамлакат забони ҷопонӣ аст. воҳиди пулияш бошад йени ҷопонӣ маҳсуб меёбад. бахши маълумоти аҷиб. ҷопон тақрибан 7000 ҷазира дорад, аммо танҳо 4 ҷазираи он 97% масоҳати умумии ин кишварро ишғол мекунанд. калонтарин ҷазираи кишвари ҷопон Ҳоккайдо, Хонсю, Сикоку ва Кюнсу ҳастанд. ба таври расмӣ ҷопон то ҳол як империя аст ва ягона империяе мебошад, ки то имрӯз боқӣ мондааст. аз 3/2 ҳиссаи ҷопонро ҷангалҳо фаро гирифтаанд. ҷопониҳо ба моҳҳои сол ном намегузоранд ва ба моҳҳо моҳи дуюм ё моҳи даҳум гуфтанро афзалтар медонанд. матни суруди миллии ҷопон қадимтарин матнест, ки дар ҷаҳон мавҷуд аст. он тахминан дар асри 10 ё 11 навишта шудааст. ҷопон як кишвари мономиллӣ буда, зиёда аз 98% аҳолии онро ҷопониҳои этникӣ ташкил медиҳанд. пойтахти ин мамлакат Токио бехатартарин шаҳри бузурги ҷаҳон эътироф шудааст. ҷопон макони қадимтарин меҳмонхонаи амалкунонда дар ҷаҳон Хоши Рёкан аст, ки соли 718 кушода шудааст. кишвари ҷопон аз ҷиҳати тиражи умумии газетаҳои ҳаррӯза дар сайёра ҷойи якум, инчунин аз рӯи шумораи газетаҳо ба ҳар сари аҳолӣ пас аз Норвегия ҷойи дуюмро ишғол мекунад. номи расмии давлат, ки аз японӣ тарҷума шудааст, маънои ҷойи тулӯи офтобро дорад. дар кишвари ҷопон ҳар сол тақрибан 1400 маротиба заминҷунбӣ ба амал меояд. аксари ин заминҷунбиҳо хушбахтона харобиовар нестанд. дар ин кишвар зиёда аз 50 000 нафар одамони аз 100 сола боло зиндагӣ мекунанд, ки ҷопонро ба кишвари дарозумрон табдил додааст. ҷопониҳо медонанд, ки омӯзиши забони онҳо хело душвор аст. аз ин рӯ хориҷиёне, ки ба забони ҷопонӣ ҳарф мезананд, мардуми маҳаллии ин кишвар ӯро зиёд эҳтиром мекунанд. ҳамаи партовҳо дар ин кишвар коркард шуда, дубора аз онҳо масолеҳ истеҳсол мешавад. ҷопониҳо аз синни 6 солагӣ ба фарзандонашон иҷозат медиҳанд, ки мустақилона дар атрофи шаҳр дав зананд ва аз нақлиётҳои ҷамъиятӣ низ истифода баранд. бетанаффуси нисфирӯзӣ дар ин кишвар 14-16 соат кор кардан на истисно, балки норма аст. аммо мутаассифона соле то 10 000 нафар аз ташхиси марг аз кори зиёдатӣ дар ин ҷо мефавтанд.
сарфи назар аз он ки ҷопон як кишвари хеле замонавӣ ва технологӣ маҳсуб мешавад, сокинони маҳаллӣ то ҳол пардохтро бо пули нақд бартарӣ медиҳанд. кортҳои бонкӣ низ дар ин ҷо паҳн шудаанд, вале онҳо метавонанд танҳо барои пардохт дар тарабхонаҳо ва меҳмонхонаҳои калон истифода шаванд. токио яке аз серодамтарин шаҳрҳои ҷаҳон буда дар он беш аз 37 миллион нафар зиндагӣ мекунад. таҷҳизоти автоматии фурӯши маҳсулотро дар ҷопон қариб дар ҳар як гӯша, кӯчаҳо, вокзал ва ҳатто дар деҳотҳои дурдаст дидан мумкин аст. ин таҷҳизотҳо доираи васеъи маҳсулотро пешниҳод мекунанд, аз нӯшокиҳои гарм ва хунук то обҳои газноку хӯроку ҳатто электроника. ба шарофати қулай ва дастрас будани худ, ин таҷҳизоти автоматӣ як қисми ҷудонашавандаи ҳаёти ҳаррӯзаи мардуми ҷопон гардида, талаботи ҳам сокинони маҳаллӣ ва ҳам меҳмононро қонеъ мегардонад. ҷопон яке аз 4 кишвари муосир ба ҷуз Кореяи Ҷанубӣ, Таиланд ва Либерия аст, ки ҳеҷ гоҳ мустамликаи Аврупо набудааст. дар кишвари ҷопон ҳайвоноти хонагӣ аз кӯдакон ҳам бештаранд. шумораи ҳайвоноти хонагӣ ин ҷо ба 19,8 миллион баробар аст, дар ҳоле ки тибқи маълумоти демографҳои ҷопон дар ин кишвар 15,9 миллион кӯдак зиндагӣ мекунад. тибқи маълумотҳо 77% аҳолии ҷопон аз номофобия азият мекашанд. номофобия ин тарз аз надоштани телефони мобилӣ мебошад. бобои барфӣ дар ҷопон аз 2 кураи барф сохта мешавад, на аз 3 кура чун кишварҳои дигари ҷаҳон. дар ин кишвар соли хониш аз 1 апрел оғоз мешавад. мувофиқи конститутсияи худ ҷопон ҳуқуқи аввалин шуда ба муқобили касе ҷанг эълон карданро надорад. дар ҷопон тарбузҳои чоркунҷа парвариш карда мешаванд, ки интиқоли онҳо назар ба тарбузҳои мудаввар осонтар аст. бахши сайре дар сайёраи замин. шунавандагони гиромӣ, дар ин бахши барнома ба шумо мегӯем ки дар ҷопон кадом ҷозибаҳо мавҷуданду чиро бешубҳа дидан лозим аст, то як умр дидани он бароятон хотирмон гардад. боғи миллии фузди, хаконе, изу. ин боғ яке аз ҷойҳои ҷолибтарини табиати ҷопон аст, ки ҳар сол қариб 20 миллион сайёҳро ба худ ҷалб мекунад. дар атрофи он дар баландии зиёда аз 1000 метр кӯҳи машҳури фузди ва 5 кӯли калони кӯҳӣ мавҷуданд. дар боғ чашмаҳои гарм ва шаршараҳо, ҷазираҳо, соҳилҳо, инчунин маъбадҳои қадимии будоиро метавон дид. боғи машҳури фудзи соли 1936 таъсис ёфта бо мақсади ҳифзи манзараҳои зебои атрофи кӯҳи фудзи, минтақаҳои хаконе ва изу ташкил шудааст. дар он зебоии нотакрори кӯҳҳо, кӯлҳо, чашмаҳои табиии гарму шифобахш, инчунин ҷангалҳои сабзу васеъ таҷассум ёфтааст. кӯҳи фудзи баландтарин кӯҳи ҷопон ва рамзи миллии кишвар аст, ки он аз ҳар гӯшаи ин боғ намоён гардидааст. кӯли ашри, ки дар доманакӯҳи минтақаи хаконе ҷойгир аст, боз як зебоии дигари ин боғ аст, ки манзараҳои зебову дилфиребе фароҳам меорад. минтақаи хаконеи ин боғ дорои осорхонаҳои гуногун аз қабили осорхонаи санъати кӯҳӣ ва осорхонаи санъати хаконе низ мебошад. маъбадҳои қадимии зиёде низ дар ин минтақа ҷойгиранд, ки бо меъмории аҷиб ва таърихи қадимии худ сайёҳонро ҷалб мекунанд. изу бошад бо ҷазираҳои худ барои дӯстдорони варзишҳои обӣ, қайиқронӣ ва истироҳат дар соҳилҳо макони беҳамтое мебошад. боғи миллии фудзи, хаконе, изу на танҳо макони истироҳат ва сайругашт, балки маркази эҳсоси фарҳанг, таърих ва зебоии нотакрори табиати ҷопон мебошад, ки ин ҷо кас метавонад ҳам табиат ва ҳам фарҳанги ҷопониро дар як макон эҳсос намояд. қасри ҳимеҷи. кохи ҳимеҷи, ки бо номи қасри сафед низ маъруф аст, яке аз қасрҳои шодоб ва аҷиби ҷопон мебошад. ин асари меъморӣ дар шаҳри ҳимеҷи, вилояти хиросима қарор дорад.
он аз ҷониби Акамасу Санадори ва Икеда Терумаса дар соли 1346 таъсис дода шудааст. сохтумонаш бошад аз соли 1333 то 1346 идома кардааст. қасри Химеҷи бо таърихи бой ва меъмории аҷибаш яке аз зеботарин мавзеъҳои ин кишвар мебошад. соли 1993 он ба рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил шудааст. дар ибтидо ин қалъа ҳамчун як иншооти дифоӣ сохта шуда истифода мешуд. қалъаи Химеҷи аз 83 бино иборат аст, ки қариб ҳамааш аз чӯб сохта шудаанд. он инчунин дорои толорҳои гуногун аст, ки дар якҷоягӣ зебоии хосаеро ба вуҷуд меоранд. тамоми қасру манораи асосии он бо номи Теншукаку ташкил медиҳад, ки аз 5 ошёна иборат буда бо сафолҳои сафеди дурахшон пӯшида шудааст. ин манора бо намуди аҷиби худ, ки ба парвоз кардани ҳирон шабоҳат дорад, яке аз рамзҳои машҳури меъмории ҷопонӣ мебошад. қасри Химеҷи дар тӯли асрҳо ҳифз ва нигаҳдорӣ шуда аз офатҳои табиӣ ва харобиҳои ҷанг эмин мондааст. дар солҳои баъдӣ таъмирҳои васеъ барои ҳифзи он гузаронида шуданд, то ин ки ин ёдгории таърихӣ барои наслҳои оянда ҳифз шавад. ин қаср на танҳо як намунаи меъмории олӣ, балки як рамзи фарҳанг ва таърихи бои ҷопон мебошад, ки сайёҳони зиёдеро аз саросари ҷаҳон ҷалб мекунад. боғи Ҳапоэн. боғи машҳури Токио Ҳапоэн як гӯшаи нодири табиатӣ мафтункунанда дар миёни шаҳри пурғавғо аст. номи ин боғ аз забони ҷопонӣ тарҷума шуда маънои боғи 8 манзараро дорад. на танҳо сайёҳон, балки сокинони Токио низ ба ин ҷо омаданро дӯст медоранд. дар сояи дарахтон сайру гашт карданд, дар соҳили ҳавз нишастанд, ба садои ғӯриши об гӯш додану аз ғавғои муҳити шаҳрӣ дур шудан барояшон лаззати дигаре мебахшад. ҳатто маросими тӯйҳо низ дар ин ҷо гузаронида мешавад. Ҳапоэн дар минтақаи Широканедаи Минатоку воқеъ аст. он таърихи 400 сола дорад ва дар тӯли мавҷудияти худ боғ соҳибони зиёдеро иваз кардааст, ки ҳар яке ба тарҳи худ инҷо чизи нав овардааст. дар ибтидои асри 20 соҳибкори маъруфи ҷопонӣ Куҳара Фусаносуке боғро таҳрезӣ кардаасту ба он Ҳапоэн ном гузоштааст, ки маънои боғи 8 манзараро дорад. ин ном тасодуфан интихоб нашудааст, балки рақами 8 дар ҷопон хушбахтӣ ҳисобида мешавад. илова бар он, ин ном таъкид мекунад, ки боғ аз ҳар тараф зебо аст. имрӯзҳо дар ин боғ чойхонаҳо ва ҳатто тарабхонаҳои фаронсавию ҷопонӣ мавҷуданд, ки барои истироҳати сокинон хело қулай мебошанд. сомеони гиромӣ, шумо барномаи сайри оламро аз мавҷи радиои Тоҷикистон шунидед. дар таҳияи барнома саҳм доштем ман муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Разоқзода. то барномаҳои оянда, хайр.